Рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад, бинандагони бениҳоят гиромӣ. Бароятон осудагӣ ва барори кору орзумандам. Соат бо вақти Прага 10 ва бо вақти Москав 12 аст, Душанбе бошад 14-и нисфи рӯз. Дар соате ки ҳамарӯза ман, Шаҳлои Гулхоҷа, бароятон хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро тақдим мекунам ва сипос мегӯям, ки пайваста барномаҳои моро тамошо мекунед. Ва, дӯстони азиз, шурӯъ мекунам аз хабари марбут ба парвозҳову нархи билет. Тибқи маълумоти дарёфтӣ, нархи парвози чартерии ширкати Сомон Эйр аз Москав ба Душанбе дар ин рӯзҳо поин омадааст. Мо дар ин бора дар барномаи хабарӣ бароятон тафсилот хоҳем дод, зеро тавре корбарони Радиои Озодӣ барои мо навор фиристоданд ва ҳамин гуна дар авиакассаҳои фурӯши билет гуфтанд, воқеан то соли нав нархҳо ба маротиб тағйир карданд. То ин дам ширкати Сомон Эйр билетҳоро расман 395 евро ва ё худ бештар аз 38 ҳазор рубли русӣ муқаррар карда буд. Тағйирот дар нархгузории билети ширкати Сомон Эйр дар ҳолест, ки чанд ҳафта ба ин тараф муҳоҷирони тоҷик ночор тавассути Ӯзбекистон ва Қирғизистон аз Русия ба Тоҷикистон меоянд, зеро аз ин роҳ барояшон ба маротиб арзонтар аст. Онҳое ки то имрӯз сафар доштанд, гуфтанд, бо ин восита тақрибан аз 20 то 25 ҳазор рубли русӣ сарф мешавад, ки барои онҳо дар ин шароити душвор қулайтар мебошад. Зимнан, бинандагони азиз, агар дар бораи ҷадвали парвозҳои чартерии ширкати Сомон Эйр донистан хоҳед, дар 2 рӯзи оянда нӯ парвоз ба нақша гирифта шудааст. Фардо чор парвоз сурат мегирад: се парвоз аз Москав ва яктои дигар аз Красноярск ба Душанбе. Рӯзи 27 декабр бошад, се парвоз аз Москав ва як парвозӣ аз Краснодару Екатеринбург ба пойтахти Тоҷикистон парвоз мекунад. Ва, бинандагони азиз, фаромӯш накунед, барномаи хабарии мо 3 соат пас тақдими шумо мешавад ва дар бораи нархи Сомонэр барои шумо маълумоти бештар медиҳем. Дар ҳамин ҳол дар Думаи давлатӣ пешниҳод доранд, ки бинобар пайдо шудани шакли нави коронавирус Русия муваққатан парвозҳоро ба ҳамаи кишварҳои хориҷӣ манъ кунад. Чунин муроҷиатро Иван Сухарёв, вакили рус, ба нахуствазир Михаил Мишустин ироа доштааст. Сухарёв мегӯяд, боздоштани парвозҳо барои ҷилавгирӣ аз шакли нави коронавирус, ки дар Британия ошкор шудааст, зарур мебошад. Намуди нави коронавирус суръати паҳншавиаш назар ба вируси феълӣ тезтар мебошад. Ҳоло Русия парвозҳояшро бо Лондон мутаваққиф кардааст. Ва ҳамон гуна ки шумо медонед, Русия дар пайи пандемияи COVID-19 аз 27 март парвозҳои байналмилалиро манъ карда, дар моҳи август марзҳояшро бо тадриҷ боз намуд. Байни Тоҷикистону Русия ҳарими ҳавоӣ барои анҷоми парвозҳои мунтазам то ҳанӯз баста аст. Танҳо тавассути парвозҳои ғайринақшавӣ мусофирон интиқол дода мешаванд. Оё пешниҳоди вакили рус Сухарёв ба парвозҳои чартерӣ низ дахл дорад ё не, ҳанӯз маълум нест. Зимнан, ногуфта намонад, ки ҷадвали парвозҳои чартерӣ, ки аз Русия ба Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, то 31 декабрро дар назар дорад. Хуб, баъди ин ҳоло маълум нест, ки парвозҳои чартерӣ идома хоҳад кард ё ин ки не, вале ба ҳар сурат сафири тоҷик дар Русия гуфта буд, ки то он даме ки талабот вуҷуд дорад, онҳо парвозҳои чартериро қатъ намекунанд. Сокинони чанд ноҳияи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҷорӣ шудани маҳдудияти интиқоли барқ ба хонаҳояшон шикоят доранд. Мусоҳибони мо дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гуфтанд, ки дар шабонарӯз ҳамагӣ 5 ё 6 соат барқ мегиранд ва он ҳам шабона. Вале намояндагони ширкати Помир Энержӣ, ки вилоятро бо барқ таъмин мекунанд, иддао доранд, ки ба сокинон аз 14 то 17 соат барқ дода мешавад. Шоҳфозил Шоҳназиров, раҳбари бахши тавлиди нерӯи барқ дар ширкати Помир Энержӣ, сабаби асосии камбуди барқро ба фавқулода кам шудани сатҳи об дар дарёи Ғунд ва сардии ҳаво рабт дод. Ба гуфтаи Шоҳназиров, айни замон нерӯгоҳҳои ширкати Помир Энержӣ бинобар сардии ҳаво тақрибан бо 80 дарсади иқтидорашон фаъолият доранд. Вай афзуд, ба ҷуз аз шаҳри Хоруғ дар гӯшаҳои дигари вилоят маҳдудият ҷорӣ шудааст ва мардум вобаста ба шароиту ҷойи зисташон дар шабонарӯз аз 14 то 17 соат барқ мегиранд. Бояд гуфт, ки нархи нерӯи барқ дар вилояти мухтори Бадахшон дар муқоиса ба минтақаҳои дигари Тоҷикистон андаке гарон буда, 1 киловатт-соат барои аҳолӣ ҳудуди 27 дирам аст. Тоҷикистон ҳар сол дар фасли зимистон бо камбуди нерӯи барқ дучор меояд. Аз охири моҳи октябр то нимаи декабри имсол низ сокинон бо маҳдудият барқ гирифтанд. Аммо вилояти мухтори Бадахшон то соли равон маъмулан чунин мушкиле надошт ва сокинонаш бидуни лимит барқ мегирифтанд. Камобӣ ва камбарқии имсол барои ин вилоят камсобиқа будааст. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар моҳи январ паёми навбатии худро ба Маҷлиси намояндагон ва Маҷлиси Миллӣ ироа мекунад. Санаи дақиқи ироаи паёми оқои Раҳмон эълон нашудааст. Президент Раҳмон бори ахир рӯзи 26 декабри соли гузашта паёми солонаашро ба парлумон ва мардум ироа карда буд. Эмомалӣ Раҳмон дар ин паёмаш аз низоми бонкии кишвар интиқод кард, ба вазъи маорифу тандурустӣ дахл намуд ва аз коҳиш ёфтани муҳоҷирати тоҷикон ба Русия гуфт. Тарафдорони Раҳмон аз суханронии ӯ қонеъ шуданд, аммо коршиносони мустақил ва мунтақидон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва суҳбатҳои алоҳида гуфтанд, чанд масъалаи муҳим ҳанӯз норӯшан мондааст. Эмомалӣ Раҳмон, ки аз соли 1992 дар сари қудрат аст, 17 соли охир паёмҳои солонаашро ба парлумон ва мардум ироа мекунад. Ба гуфтаи коршиносон, маъмулан баъди паём дар сохторҳои давлатӣ баъзе тағйироти кадрӣ сурат мегирад, вале дар умум вазъият ба таври чашмрас тағйир намеёбад. Вазорати умури дохилии Афғонистон мегӯяд, дирӯз ҳомии маъруфи ҳуқуқи занони афғон Фаришта Кӯҳистонӣ дар як деҳаи вилояти Кописо, воқеъ дар шимолу шарқи шаҳри Кобул, ба қатл расид. Дар изҳороти вазорат гуфта мешавад, ки силоҳбадастони номаълум савори мотосикл буданд. Онҳо дар минтақаи Ҳисси аввали ноҳияи Кӯҳистони вилояти Кописо болои Фаришта Кӯҳистонӣ ҳамла карданд. Бародари ин ҳомии ҳуқуқ ҷароҳат бардошт. То ҳол ягон гурӯҳ масъулияти куштори Кӯҳистониро бар дӯш нагирифтааст. Як рӯз пеш аз ин ҳамла, 23 декабр, дар Кобул Юсуф Рашид, раиси гурӯҳи мустақили нозири интихоботи Афғонистон, ба қатл расида буд. Намояндагии Созмони Милали Муттаҳид дар Афғонистон иброз доштааст, ки аз куштори ҳадафмандона дар ин кишвари ҷангзада нигарон аст. Шаш шарики эҳтимолии як миллатгарои ашаддӣ ва ё скинхеди рус Максим Мартинкевич, ки моҳи сентябр дар шароити мармуз дар боздоштгоҳ даргузашт, барои куштор бо ангезаҳои бадбинии қавмии зодагони Осиёи Марказӣ гунаҳгор дониста шуданд. Сухангӯи Кумитаи тафтишотии Русия Светлана Петренко рӯзи 23 декабр гуфт, ки ин шаш нафар дар шаҳрҳои Москав, Сочи ва Тюмень дар тафтишоти муштараки Вазорати корҳои дохилӣ ва ФСБ дар куштор гунаҳгор дониста шуданд. Петренко афзуд, ки ин шаш нафар дар миёнаҳои солҳои 2000-ум даст ба куштори ду ва зиёда нафар бар асоси бадбинии қавмӣ даст зада, дар кушторҳои чандин зодагони Осиёи Марказӣ гунаҳгор мешаванд. Аз ҷумла гуфт, ки яке аз гунаҳгорон худи Мартинкевич буд, ки раҳбарии гурӯҳҳои ифротии ростгарои Формат 18 ва Реструктро бар уҳда дошт. Мартинкевич 36 сол дошт ва ӯро бо лақаби Тесак ҳам бештар ёд мекарданд. Аз ҷумла ҷинояти сар аз тан ҷудо кардани Салоҳиддин Азизов, муҳоҷири кории тоҷикро, дар соли 2007 ба гурӯҳи марбут ба Мартинкевич рабт медиҳанд. Дар соли 2012 як маркази имиҷсозӣ барои Тоҷикистон ӯро барои шиносоӣ бо ҳаёти мардум ва таърихи кишвар ба Тоҷикистон даъват карда буд. Тесак пас аз бозгашташ ба Москав таассуроти худ аз Тоҷикистонро дар радиои интернетиаш нақл кард. Максим ба ҷои тарғиби меҳмоннавозӣ ва меҳрубониҳои тоҷикон, баръакс, дар навиштаҳову гуфтаҳояш онҳоро ба риштаи тамасхур кашидааст. Ҷасади Тесак моҳи сентябр дар як боздоштгоҳи шаҳри Челябинск ошкор гардид. Муовини сардори яке аз қисмҳои ҳарбии Вазорати мудофиаи Тоҷикистонро барои мастӣ ҷазо доданд. Бино ба иттилои суди гарнизони Хуҷанд, майори 33сола Беҳзод Раҳимзода, ки дар ҳудуди шаҳри Исфара адои вазифа мекардааст, моҳи гузашта дар ҳолати мастӣ сари чамбари мошини Мерседес Бенс нишастааст. Мошини ӯро кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҳудуди кӯчаи Ҷомии шаҳри Исфара манъ карда, ташхиси тиббӣ нишон додааст, ки ронанда сархуш аст. Дар додгоҳ ин низомӣ иттиҳомот нисбати худро рад карда, гуфтааст, дар ҳолати аффект ва асабонияте, ки дар натиҷаи бозпурсӣ доштааст, зери коғази ташхис имзо гузоштааст. Аммо бо ин вуҷуд додгоҳ ӯро айбдор шинохта, ба пардохти 17 400 сомонӣ пули ҷарима муваззаф намуд. Ҳамчунин Раҳимзода барои 5 сол аз ҳаққи ронандагии мошин маҳрум гашт. Раиси Бонки Миллии Эрон мегӯяд, сарфи назар аз таҳрими бонкҳои эронӣ, Амрико мувофиқат кард Ҷумҳурии Исломӣ аз захираҳои асъори хориҷие, ки дар ихтиёр доштааст, ваксинаи зидди коронавирус бихарад. Абдулло Ҳимматӣ таъкид намуд, идораҳои марбутаи ҳукумати Амрико мувофиқат карданд, ки Эрон аз пули дар бонкҳои Швейтсария захира намудааш ваксина харидорӣ кунад. Ба гуфтаи раиси Бонки Миллии Эрон, ин кишвар тибқи барномаи Созмони Ҷаҳонии Тандурустии Созмони Милал ба маблағи 244 миллион доллар 16 миллиону 800 ҳазор дона ваксини зидди коронавирус ворид хоҳад кард. Ҳукумати Амрико то ҳол дар ин бора чизе нагуфтааст. Сирояти коронавирус ҳаёти беш аз 54 ҳазор сокини Эронро аз байн бурдааст. Додгоҳи Олии Тоҷикистон як сокини ноҳияи Рӯдакиро барои қатли бераҳмонаи ҳамсараш ба муҳлати 24 соли зиндони низомаш сангин маҳкум кард. Ба қавли додгоҳ, Али Саидов рӯзи 4 июни имсол дар манзили иҷора бо ҳамсараш ҷанҷол намуда, ӯро 13 зарби корд мезанад. Дар натиҷа ҷабрдида аз захмҳои бардоштааш ба ҳалокат мерасад. Ҳавои номусоид барои ба анҷом расонидани таъмири роҳи канори бозори Корвони Душанбе монеа шудааст. Бунёди роҳ аз моҳи июли имсол шурӯъ шуда, қарор буд дар муддати нимсол ба истифода дода шавад. Вале Вазорати нақлиёти Тоҷикистон ба Азия Плюс гуфтааст, бинобар боришот ва сардии ҳаво бунёди роҳ ба таъхир андохта шуд. Ба қавли манбаъ, феълан корҳои асфалт хубкунии қабати дуюм ва рангуборкунии роҳ бояд анҷом дода шаванд. Харҷи сохтмони роҳ, ки 2 миллиону 860 ҳазор доллар ҳисоб шудааст, аз ҷониби Бонки Осиёи Рушд маблағгузорӣ мешавад. Идораи Россотрудничество пажӯҳиши худро дар мавриди муайян кардани маҳбубияти Русия дар байни сокинони кишварҳои гуногун натиҷагирӣ кардааст. Тибқи он маълум шудааст, ки дар миёни давлатҳои ҳамсуд ё худ ИДМ бештар аз ҳама тоҷикон Русияро дӯст медоштанд. Баъди Тоҷикистон Сербия ва Арманистон қарор гирифтанд. Ҳамзамон мардумони Қазоқистону Қирғизистон, Молдова, Сурияву Украина ва Булғористону Чин ҳам нисбати Русия муҳаббат нишон доданд. Россотрудничество як оҷонсии давлатӣ аст, ки Русия барои пешбурди равобити фарҳангӣ бо ҳамватанон ва пайравону мухлисони фарҳанги русӣ дар кишварҳои хориҷӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, таъсис додааст. Дар гузашта низ назарсанҷиҳои баъзе созмонҳои омӯзиши афкор дӯстдории тоҷиконро дар нисбати Русия нишон медод. Коршиносон чунин тамоюлро ба ишқи якҷониба ташбеҳ мекунанд, зеро бо вуҷуди он ки тоҷикони зиёде дар Русия кору зиндагӣ доранд ва аммо шаҳрвандони оддии рус бо Тоҷикистон пайвандии камтар доранд ва ё умуман надоранд. Хуб, бинандагони азиз, чун ҳамеша дар поёни суҳбат барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. Бонки Миллӣ нархи як долларро имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва як евроро 13 сомониву 75 дирам муқаррар кардааст. Қурби рубли русӣ инак рӯзи чорум аст, ки дар як сатҳ қарор дорад. 1000 рубли русӣ ҳамоно бар ивази 149 сомониву 50 дирам хариду фурӯш мешавад. Бо сипос аз якояки шумо, ки то охири суҳбат хабарҳоро тамошо кардед. Ман албатта шуморо бозам мунтазир мешавам дар барномаи хабарӣ 3 соат пас бо хабарҳои ҷолиб ва рӯз. То он дам худро эҳтиёт кунед ва бори дигар рӯзи Ҷумъаи саид муборакатон, азизон. Рӯзи бобарор дошта бошед.